Салом алайкум, дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони ғариб, касое ки мехоҳед паспорти худро бисанҷед, яъне ки проверка кунед паспорт, регистрация ва патент, ки дар база ҳаст ё ин ки нест. Барои инҳоро фаҳмидан метавонед, ки бар мо муроҷиат кунед ва инчунин мо метавонем, ки бар шумо регистрация карда диҳем, то ки дар база барояд. Барои ин ҳамаро ва ба дигар саволҳоро ҷавоб гирифтан метавонед, ки ба рақамҳои дар поён буда, ки WhatsApp пайваст аст, бо тариқи WhatsApp ба ҳамин рақамҳои дар рӯи экран буда нависед. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, суҳбатон ба хайр, бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. Имрӯз душанбе, 23 июн, 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар шид ба 990 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1141 сомонӣ. Дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш, гарчанде ки вазмин набошад, дар видеоата лайк монед ва ба канали мо подписаться кунед. Раҳмат барои дастгирӣ, Худованд аз шумо розӣ бошад. Ва мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза баробар шид ба 126 сомону 60 дирам. Ин буд хабари имрӯза ва хабар гирифта шуд аз Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва пешкаши шумо гардондем.